таҷлили рӯзи фалак ҳамчун мероси гаронбаҳои фарҳанги суннатии мардум дар замони истиқлолият як падидаи нек ва арзишманд аст. маҳз дар ин марҳилаи таърихӣ омӯзиш, таҳқиқ ва муаррифии фалак чун жанри мусиқии суннатӣ сурат гирифт ва корҳои илмию амалӣ зиёд анҷом дода шуданд. дар осори бостон оид ба таърихи пайдоиши фалак маълумоти гуногун зикр шудааст ва иттилои мӯътамад он аст ки фалак аз нахустин рӯзҳои зиндагии инсон зуҳур кардааст, яъне ки иртиботи фалак бо рӯзгори мардум, орзуи омол, ғаму шодӣ ва кайҳон ё худ чархи гардун ногусастанист. дар масири қарнҳо фалак инъикосгари ҳаёти сиёсӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва зиндагии ҳамарӯзии ҷомеаю мардум будааст ва дар ҷараёни таҳаввулоти фарҳангӣ хусусият, шеваҳои иҷроишу гӯиш ва сохтори виҷаи худро пайдо кардаву такомул ёфтааст. фалак ҳамрадифи ҳаёти инсон буду ҳаст ва ҷузъи қавию устувори фарҳанги суннатӣ боқӣ мондааст. имрӯз чун жанри мусиқии фолклорӣ мақоми ҳирфавӣ ҳам дорад ва ин ҷанбаи фалак аз ҷониби муҳаққиқон барҳо таҳқиқ шудааст. агар дар ибтидо эҷоди фалак ба фолклори мардум иртиботи қавӣ дошт, имрӯз бошад матнҳои он касбӣ мешаванд ва фалаксароён аз эҷодиёти шоирони классику муосир истифода мебаранд ва композитсияҳои мусиқиро эҷод мекунанд. ба андеша ва таҳқиқи аксар донишмандон ватани фалак сарзамини аҷдодии мост ва рукнҳои он дар эҷодиёти халқҳои дигар низ мушоҳида мешавад. фалак дар радифи дигар жанрҳои мусиқӣ ки асосан аз замони борбади марвазӣ ба гунаи мусиқию сурудҳои касбӣ ибтидо мегирад, мактаби хоса дошт ва аз устод ба шогирд таълим дода мешуд. мутахассисон бар он назаранд ки имрӯз танҳо дар доираи мероси мавҷудбудаи ин жанр ва иҷрои мусиқию гӯишҳои то имрӯз ба мо расидаи фалак қаноат кардан ё такрор намудан басанда нест ва ин шева наметавонад фалаксароиро рушд бахшад, балки бояд эҷод кард. фалак воқеан бояд муосир шавад, аммо пойгоҳи асосияш мактаби устодони фалаксаро боз бештар бояд тақвият ёбад ва меравем паси минбари андешаҳо ки аз ин пас дар рушду такомули фалак чӣ тадбирҳо бояд андешид. маълум аст ки фалак ҳамчун жанри мусиқӣ дар давраи соҳибистиқлолии Тоҷикистон рӯи илм ва ҳунар баромад. дар ин мантиқи таърихӣ аст, чунки маҳз дар Тоҷикистон фалак ба дараҷаи баланди мусиқии профессионалӣ расидааст ва имрӯз ҳамчун яке аз намудҳои классикаи мусиқии тоҷик муаррифӣ гардидааст. жанри фалак ифтихори миллати тоҷик аст ва жанри фалак муаррифгари тафаккури мусиқии тоҷик аст. мутаассифона фалак солҳои дароз ҳамчун жанри асосии мусиқии тоҷик муаррифӣ намегардид. имрӯз ки дар давраи соҳибистиқлолии давлат мо метавонем бидуни ягон мушкилӣ мусиқии худро хеле хуб, хеле аниқ, хеле дақиқ дарк намоем ва омӯзем, илман омӯзем, пажӯиш кунем. имрӯз маълум шудааст ки фалак мавқеи хеле бузург дорад дар мусиқии тоҷик. ва чӣ бояд кард ки фалак жанри хеле кӯҳнатарини мусиқии тоҷик ки нишондоди роҳи таърихии мусиқии тоҷик аст, имрӯз чӣ тавр бояд рушд ёбад. дар ин вақт бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаҳои зиёде оид ба рушди фалак дастгирӣ карда шуд ва солҳои соҳибистиқлолӣ ин фармони хеле номдори дар бораи рӯзи фалак баромад ва дар зери иҷроиши ин фармон симпозиумҳои байналмилалӣ соли 2009 ва соли 2012 баромад ки ҳамаи онҳо дар маҷмӯаҳои мақолот чоп шуданд ва имрӯз барои хонандагон пешкаш шуданд. оид ба фалак дар солҳои соҳибистиқлолӣ рисолаи докторӣ ҳимоя шуд ва махсус он дар бораи баробарҳуқуқии фалак ва мақом дар мусиқии тоҷик бахшида шуда буд ва билохира дар консерваторияи Тоҷикистон китоби дарсии фалак, китоби дарсии амалии фалак навишта шуд, таҳия гардид ки дар он
ҳамаи хелҳои фалак нахустин бор рӯи нота оварда шуданд ва фаҳмонда дода шуданд жанрҳои фалак. лекин бо вуҷуди ин проблемаҳо хеле бисёр аст. Ин нахустин иқдомо ҳаст ки бояд мо амалан онҳоро татбиқ кунем ва сониян аз пайи ҳалли дигар масъалаҳои фалак шавем. боз гуфтанӣ ҳастам ки дар мусиқии композитории тоҷик Абдулфатто Ҳоҷинаев нахустин композиторе буд ки фалаки симфониро эҷод кард. Ин як падидаи нав буд дар асри 20 ва он пьесаи консертие ки барои думбра ва оркестри симфонӣ навишта шуда буд, ин моҳияти худи фалакро ҳамин хел зебо, ҳамин хел моҳирона, устодона кушода додааст ки дар бораи дарки хеле дақиқи жанри фалак аз тарафи ин композитор ягон шаку шубҳае намемонад. дар ҳама мамлакатҳо ва дар ҳама намуди миллатҳо фалак дар ботини инсонҳо вуҷуд дорад. дар табиат дар як роҳ меравӣ, агар ором истода гӯш кунӣ, гӯши қавӣ камтар, агар гӯши мусиқишиносӣ дошта бошӣ, худаш як шамол ҳаст, як садо ҳаст. Шамол ҳаст, бод ҳаст, мевазад, лекин садо дорад. Амн садоро агар чен кунӣ, садои мусиқӣ аст. اونم فلک هست که به همان خدا جور کرده آهسته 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 بعد میده میده زمزمه میکنی، از زمزمه داخلی بعد به بیرون میبرایی. و بیشتر از همون روایتایی که از خوتالان آمدیه رو به تباه آمدیه علاکه در ادبیات هم از همین شهادت میدهد که سر شده است. انسامبل دولتی فلک که با تشبث و اجازت حکومت جمهوری تاجیکستان با سروری حامی صلح و وحدت پیشوای معظم ملتمان محترم امام علی رحمان تأسیس داده شد موافق قرار حکومت جمهوری تاجیکستان. و این دفعه در حقیقت انسامبل پشتیبان و راهنما و دستگیر پیدا کرد. خود راهبر دولت بسیار توجه زیادی به این ژانر فلک شش مقام و اهل علم و فرهنگ عموما زیاد دادن. منم کتاب نوشتم، یک دوتا با سیمش در عرفه چاپ است. خب راجب کتاب‌های درسی، کتاب‌های عملی درسی و علم پیش رفته ایستاده است. متخصصان پیدا شده ایستادن. اگر ما هم که زورمان نرسه باز جوانان را نشان میتیم یاد میگیرن، چون که زمان تکنیکی آمده است کن. با وسیله تکنیکا شاید همون نیم پرده و چهار پرده و کمچی پرده که باشن همه اونها را درج کنن برای نسل آینده از ما با بعدن می آمدگی. و ما تا آنجایی که قوت درمان داریم پیش مردم، پیش جوانان، برای آینده نسل آینده خدمت خواهیم نمود. درست است که در دوره صاحب استقلالی کشور ما اعلان گردیدن روز فلک یکی از اقدام‌های بزرگی پیشوی ملتمان می باشد و ببینید که همه ساله ما بخشیده با پیشواز این جشن آمادگی های خیلی جدی رو می بینیم و این برای ما هنرمندان یک روح الهامی تازه بخشید. البته در این دوره برای ما میسر گردید که فلک رو ما همچون موسیقی پروفسیونالی شناسیم و البته در سطح بلند کسبی رسید و امروز ما نباید که خیل‌های این ژانر رو مثلا برای یک ژانر مکمل شدن البته وی شکل‌های گوناگون دارد. وی دارای لحن است، ضرب است، اثرهای یک قسمه است یا سلسله‌ای است. این چیز رو ما باید که بیشتر و خوبتر آموزیم. البته این مال معنوی خلق است، در بین مردم معمول است. ما از مردم میگیریم و اون رو می آموزیم، تحلیل میکنیم و با بیننده پیشکش میکنیم. لیکن هنرمندان ما بعضا اجرا کنندگان ما خودی همون اثری که میخواهد اجرا کند همون رو نمیشناسد یا که نمیداند. شنیده است فقط اجرا میکند تمام. باید ما سرودهای موسمی و مراسمی رو با ژانر فلک آمیخته نکنیم، هرچند که در این ژانرها عنصرهای صرف فلک دیده می شود، لیکن این معنای آن رو ندارد که
онҳо низ фалак ҳастанд. Мо имрӯз шинохтем, ки фалак як жанри касбӣ аст. Ин таърихан дар доираи мактабҳои устоду шогирд, мактабҳои ҳунарии авлодӣ таълим дода шуд ва имрӯз омада расидааст. Ва албатта ба низоми таълим ворид шудани ин жанр, ин худаш як хушбахтӣ аст, ки имрӯз масалан аз рӯи ҳамон системае ки дорад, аз рӯи ҳамон омӯзгор ба шогирди худ фалакро меомӯзонад. дар санъати мусиқии суннатии тоҷик ду жанри асосӣ, ин жанри мақом ва фалак амал дорад ва баъди мақоми давлатиро соҳиб гардидани ҳамин жанри мақом ва фалак аллакай пажӯҳиш атрофи ин ду жанр дар даврони соҳибистиқлолият хеле зиёд, хеле баръало эҳсос мешавад. ва ман ки устоди консерватория ва боз устоди як мактаби як бачагонаи мусиқӣ ҳастам, хушбахтона аллакай ҳамин жанри мусиқии суннатии фалак дар таълими он дар мактабҳои мусиқии бачагона, дар мактабҳои коллеҷҳои санъат, дар консерватория, дар донишкадаи ҳунарҳои зебо ҳам аст. жанри фалак дар иҷроиши ҳамаи ҳунармандони пешин, дар мактаби ҳунарии ҳамаи устодони авлодие ки хонаводагӣ ҳастанд, номбар кунем аз Акашариф Ҷураев фарз кардем, ё ки Абдулло Назариев, ё ин ки Одина Ҳошимов, Зафар Нозим, ҳамн унсурҳои хондани ҳамин жанри фалак дар иҷодиёти онҳо ҳам ҳастанд ва дигар ҳофизонам аз минтақаҳои гуногунам унсурҳо ва хондани ин жанр баръало эҳсос мешавад. махсусан фалаки роғӣ, ҳамин фалаки роғӣ агар бо рубоӣ иҷро мешуд пеш ё ҳозирам иҷро мешавад, аллакай ғазалро ҷорӣ карданд аз эҷодиёти шоирони классик. ҳамин бисёр мақомҳо ва ҳамин зебо сарахбору нимавҷу авҷи калон ҳам дар ин жанр дохил шудааст ва ки дар эҷодиёти ҳамин ҳофизои имрӯзаву пештара ин чизо эҳсос мешуданд. акнун ин хушбахтона дар консерватория аллакай як экспедитсияи хеле баръало дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон, дар вилоятҳо рафта омӯхтанд, аз наздик омӯхтанд ва омада дар конференсияи илмӣ боз ҳамун намунаҳоро нишон доданд. ҳамин чиз гувоҳи он аст, ки аллакай ин жанр бале бо роҳбарии Каримзода рафта шогирдо бисёр хуб тайёр карданд, омаданд, консертҳои худашона баргузор гардонданд дар консерватория ва сабт шуд ба воситаи телевизион. ин чизҳо аллакай аз тарафи халқу шунаванда бисёр мақбул қабул карда шуд. агар мутахассисини консерватория ва дигар мактабҳои мусиқӣ ба эҷодиёти ҳамаи ҳунармандоне ки дар эҷодиёташон ҳамин унсурҳои фалаку сабки фалаку лаҳни фалак иҷро шудааст, хондаанду ҳоло тадқиқ нагаштанд, таваҷҷӯҳ тиянду агар ба онҳо эътибор тиянду онҳоро ҳам ҷамъ кунанд, бовар дорам ки як китоби дигарам боз атрофи ин жанри фалак боз чоп мешавад ва барои ҳам донишҷӯён, барои ҳам хонандагон, барои дӯстдорони ин жанр як кори савоб ва хайр мешуд. ман фикр мекунам ки фалак имрӯз ба ҳалли масъалаҳои бисёр ниёз дорад. албатта мо мегӯем ки мисол вақте ки барнома мешавад дар бораи Акашариф Ҷураев, мегӯед ки ба шашмақом наздик аст, дар бораи фалак ба фалак наздик аст. Лекин муайян карданд, дар илм муайян нашудааст ки Шариф Ҷураев кадом самти мақомот ба пайравӣ мекунад. бояд ҳамин чизҳо муайян шавад. барои ҳамин ҳозир хеле муҳим аст ки фалак ҳам пажӯҳиш гардад, ҳам самти омӯзиши фалак ба роҳи дуруст монда шавад. мисол ман чаро зидди он ҳастам ки
ҳар як консерватория таъсис дода шуд дар давраи соҳиби истиқлолӣ ва ҳамун факултете ки дар он фалаку шашмақом буд ба консерватория гузашт ва имрӯз ҳамчун факултети мусиқии суннатӣ фаъолият дорад. лекин мутаассифона дар баъзеҳо касе ки мехоҳад дар институти санъатам ҳамин кора карда истоданд. барои чӣ ба андешаи ман ин он қадар қобили қабул нест? барои он ки ҳар як мактаби олӣ вазифаи худашро дорад. институти санъат ин институтест ки тарбияи мусиқӣ медиҳад ва ансамблҳои халқии мусиқии халқӣ дорад. гап дар сари он аст ки мо бояд ҳозир на танҳо байни худамон, байни пажӯҳишгарон ё омӯзгорон ёки донишҷӯён, ҳунарҷӯёни консерватория ва дигарҳо фарқ кунем ки фалак чи аст, шашмақом чи асту мусиқии халқӣ чи аст. бояд ҳамеро ба мардум фаҳмонем. мо бояд огаҳона нисбати фалак рафтор кунем. мо бояд донем ки чаро ин фалак ҳаст, чаро ин фалак нест. ана ҳамин чизҳо ҳозир хеле мубрам ҳастанд. бинобар ин бояд омӯзиши фалак танҳо ба як аз ёд кардани матни фалак ва сароидани фалак иҷро намешавад. онро бояд ҷиҳати назариявиш. ана барои омӯзиши факултети мусиқии суннатӣ фанҳои назариявӣ аз ҷумла сольфеҷо, аз ҷумла назарияи мусиқӣ, аз ҷумла асосҳои мақом бояд хеле дақиқ омӯхта шаванд, дарс дода шаванд. барои пажӯҳиш чӣ лозим аст? ана симпозиуми охирини фалак соли 2012 гузаронда шуд. инаш соли 2009. 9 сол шудааст дар бораи фалак ё шашмақом симпозиум гузаронида нашудааст. мо бо ин пешниҳодҳо чандин бор дар давраи вазири пешинам муроҷиат карда будем ба вазорати фарҳанг. ҳар 2 сол ё симпозиуми шашмақом гузаронида шавад ё симпозиуми фалак. ин бояд анъана шавад. ин як пешниҳод аст. дуюм, вақте он расидааст ки барои омӯзиши ин шоҳасарҳо, ин нишондоди тафаккури хеле бузурги тоҷикон бояд пажӯҳишгоҳ таъсис дода шавад. соли 2012 дар лоиҳаи давлатӣ бо номи устод шогирд як қатор омӯзгорони ҳам фалакхон ва ҳам мақомхон дар ин барнома ҷалб гардиданд ва яке аз шартҳои асосии ин барнома ҳамин буд ки ҳар як устод ба шогирд бояд эҷоди силсилаи навро пешниҳод кунад ё асари нав. ва ҳамин чиз хушбахтона ба мо муяссар гардид ки дар асоси он асарҳои фалакҳои аслие ки масалан устодони гузаштаи мо хонданд, албатта дуруст аст вай ба тариқи силсилавӣ мехонданд, аммо онҳоро на ҳамчун фалаки силсилавии масалан ном мебурданд ва барои мо аён шуд зимни таҳлилу эҷоди нав ки инҳо қисми зиёди инҳо фалакҳои силсилавӣ ҳастанд. масалан силсилаи фалаки руғӣ, силсилаи фалаки ғарибӣ, силсилаи фалаки қаландарӣ, силсилаи фалак матҳия. умуман ҳама инҳо ҳам навъҳои шеърияшон дар рубоӣ ҳаст ва ҳам ғазалхонӣ. ва мо тавонистем ки масалан силсилаи фалаки ғарибиро эҷод кунем ва бо шогирдон ба тамошобинон пешниҳод кунем ки хеле ва хеле аз тарафи тамошобинон хуб пазируфта шуд бар ашъори абдураҳмони ҷомӣ. нуктаи муҳими дигарро ман мехостам қайд кунам ки мо бояд ҳунармандон, устодон, онҳое ки ба таълимоти фалак сару кор доранд, бояд мо бисёр ба якдигар ҳамфикр бошем. ин бисёр проблемаи доғи рӯз аст, чунки вақте ки мо зимни экспедитсия соли 2017 дар минтақаи Кӯлоб ва Бадахшон рафтем, масалан бепарво фалак, ин чизи эҷоди ман нест. ин чизе ки халқ мехонад, ҳазорҳо солҳо хонда истоданд, ё ки фалаки роғӣ, ё фалаки сафарӣ, ё фалаки паррон. ҳамин хел фалакҳое ҳастанд дар байни мардум ки онҳоро мо ҷамъ карда овардем, ба нота гирифтем ва имрӯз дар ҷараёни таълим ворид кардем.
мутаассифона баъзе ҳамкасбони мо ба ин чиз розӣ нестанд. яъне ин фалак бояд ҳамин се қисм аст: дашти аст, роғӣ аст, уфар аст, тамом. ё ин ки ина ки овард, ин аз куҷо пайдо кард? мебахшед, агар устодони бузурги мо, гузаштаву имрӯзаи мо, онҳо бештар ба амалияи фалак сару кор доштанд, на ба назарияи илмии он аҳамият додан ё ин ки накарданд. мо дар асоси ана ҳамон системаи устоду шогирд ё ин ки ҳамон мактабҳои авлудӣ ки имрӯз дар минтақаи Кӯлоб қариб 10 мактаби чӣ мегӯянд фалакхонӣ аст, ҳунарӣ фалакхонӣ, 10-15 мактаби ҳунарӣ фалакхонӣ дар Бадахшон ки то ҳанӯз наслҳои онҳо ин суннати фалакхониро идома дода истоданд. ва мо бояд бештар дар ин минтақаҳо экспедисияҳоро боз бештар кунему, намунаҳои дигари онро боз пайдо кунем ва ба шогирдон таълим диҳем. масъалаи дигар ин фалаки созӣ. масалан, фалаки созӣ имрӯз дар сатҳи на он қадар зарурӣ ба роҳ монта шуда истодааст. мо масалан фалаки овозиро хуб қабул карда истодаем, кор карда истодаем, лекин фалаки созӣ дар ин ҷо мавқеи думра хеле инҳо созҳои бунёдӣ ҳастанд: ғиҷак ки рубоби помирӣ, даф, тавлак, ки тавассути инҳо мо метавонем асарҳои мукаммали созиро низ эҷод кунем ва манзури тамошобинон гардонем. агар аз кӯдакӣ мактабҳои мусиқӣ дар мактабҳои мусиқӣ фалак ё мақом, фалак ва мақом агар 30% ҳам ки бошад тарбияи он равона карда шудагӣ бошад, чунки дар кӯдакӣ тез меомӯзӣ ва дар сини сол ки боло рафтан гирифт фақат ӯро такмилу тарғиб медиҳӣ, дигар чизи кори дигаре надорад. ҳамон бисёр олӣ аст ки аз кӯдакӣ овони ҷавонӣ ёд бигиранд дар мактабҳо, шояд агар имконият бошад, мактабҳои бачагона. ва баъдан дар донишгоҳи санъат ё дар консерватория агар донишҷӯ аз назарияи мусиқӣ бисёр ба қувват хабардор набошад, шинохтани фосилаҳои мусиқӣ ки дар фалак истифода бурда мешаванд барои ӯ бисёр душвор мекашанд ва он бача оҳиста оҳиста ба ғайри аз як-ду намуди фалак дигар таомкуниша дигар чизи дигаре намеомӯзад ва баъд тамом мекунад, меравад боз ягон соҳаи дигар мехонад. барои ҳамин дар вақти агар аз овони кӯдакӣ бачаҳо тайёр шаванд биёянд, ин боз бисёр олӣ аст ва ҳам муфид аст ва ҳам бисёр дақиқона ҳамон мутахассис тайёр мешавад, ҳамчун мутахассиси касбӣ дар консерватория. имрӯз аллакай аниқ аст ки системаи шаш мақом ва системаи фалак ҳардуш дар як система ва системаи мақомҳои маҳаллии вилояти суғд ҳар сеш дар як система ҷойгир аст. ана чизе ки оид ба дарвоз аст, мо медонем ки Акашариф Ҷураев, устод Абдулло Назриев, Зафар Нозимов ҳамаашон падидаҳои нотакрор ҳастанд, лекин сири асрори ин эҷодиёти ин намояндагон ҳанӯз дар илм тадқиқ нашудааст ва аҷоибот ҳамин аст ки дар ноҳияҳои дар ҳамин минтақаи дарвоз ҳам хусусиятҳои шашмақом дида метавонем аз ҷиҳати истилоҳот, ҳам хусусиятҳои фалак, мисол зарби хунбӣ ҳам дар фалак аст, дар кӯлоб аст, ҳам бисёр аҷоиб аст ва ана ҳамин чизҳо пажӯҳиши хеле мақсаднокро металабад. баҳри чӣ? баҳри он ки илми мақомшиносии тоҷик дақиқ гардад, пурра гардад ва имрӯз дар асоси ҳамин чор мақом Саадулло Каримов анами китоби дарсиро навист ва маълум шуд ки ҳам фалаки ғарибӣ, ҳам фалаки қаландарӣ, ҳам фалаки паррон, ҳам фалаки роғӣ, ҳам фалаки сафарӣ, ҳам фалаки дарӣ, ҳам фалаки бочия нагуфтам бепарво фалак, фалак рапо, фалак матҳия, ҳамаш дар ҳамин система
асос ёфтааст. барои ин тадқиқоти хеле мақсадноки як гурӯҳ лозим аст. ғайр аз ин ман гуфтанӣ ҳастам ки ҳанӯз мо худамонро аз ҷиҳати мусиқӣ намешиносем. мисол мо мегӯем фалак дар афғонистон аст, фалак дар эрон аст, фалак ҳатто дар туркия ҳаст, фелек мегӯянд. лекин нахустин миллате ки фалакро ба дараҷаи профессионалӣ бардоштааст тоҷиконем. ҳам дар афғонистон, ҳам дар эрон рубоиётҳои хуросонӣ, дар афғонистон рубоиётҳои ин дар сатҳи фольклор аст. дар туркия ҳам ҳамин хел. лекин ягона миллате ки фалакро тавонистааст ба дараҷаи баланди профессионалӣ бардорад, ин миллати тоҷик аст. ва имрӯз ин 100% аллакай аниқ шудааст. ва бояд мо ҳамин чизҳоро нависем, бештар бо ин кор кунем. мо кадр дорем, мо дорем муҳаққиқон, мо дорем устодони фалак, мо дорем навозандагон, сарояндагоне ки бениҳоят ба ҳамин чиз шавқ доранд. мутаассифона ҷамъу гир нестем, муттаҳид нестем. ин моли маънавии халқ аст, ин эҷоди худи як шахс нест. ва бояд ки мо эътироф кунем, онро бояд дар низоми таълим ҳар як омӯзгор бояд ки ба шогирдони худ ҳамин шаклҳо, хелҳои фалакро бояд ки донад. масалан фарқияти равонаи роғӣ аз равонаи қаландарӣ дар чӣ аст? фарқияти масалан чорзарб ёки рафти ғарибӣ аз рафти парон дар чӣ аст? масалан бинед дар минтақаи кӯлоб чорзарбро рафт нист мегӯянд. ман вобаста ба ҳамин чиз як пешниҳод доштам. мехостам ки забоншиносони мо, онҳое ки ба истилоҳот сару кор доранд, бояд фарҳанги мусиқӣ, тафсири мусиқӣ чӣ мегӯянд ҳамина фарҳанги тафсири фарҳанги истилоҳоти мусиқиро бояд ки мо бояд ҳар чиз зудтар чоп кунем, чунки дар мусиқии суннатӣ бениҳоят истилоҳотҳое ҳастанд ки онҳо маъмул ҳастанд, лекин бисёри мо онҳоро намедонем. ман аз чӣ тавре ки ман номбар кардам чорзарб, дар экспедитсия ба мо аён шуд ки чорзарбро дар минтақаи кӯлоб рафт мегӯянд. дар минтақаи қаротегину дарвоз масалан шакли фаръии онро хунбӣ мегӯянд. ҳамин гуна истилоҳотҳои хеле зиёде ҳастанд ки онҳо низ ба ҷараёни таълим кӯмак мерасонанд дар оянда аз рӯи ҳамин ҳамаи дар натиҷа барои ин баҳсҳои илмӣ лозим аст. якҷоя шуда фикрҳои якдигарро гӯш кардан дар кор, ба як хулосаи аниқ омадан дар кор, ба як хулосаи дақиқ. аллакай 30 соли соҳибистиқлолии тоҷикистон гузашт, вале мо бояд оид ба шашмақон ва фалак ким кайҳо китобҳои дарсӣ менавистему, бояд истилоҳоти мусиқӣ, ҳатто истилоҳоти мусиқии умуман ягон китоби истилоҳоти мусиқӣ дар дараҷаи касбӣ вуҷуд надорад. ҳамаш ҳаст бемуҳокима китобҳои илмӣ ва дарсӣ чоп шуда истодаанд. лекин имрӯз хатоб хеле бисёр аст. барои ҳамин пажӯҳишгоҳ дар кор аст ки аз назар гузаронад ва баҳсу мунозира шавад. ё дар консерватория мисол инҷа бояд мешавад шӯрои олимон чӣ қадар мо китобҳое гузарондем. барои чопи анамин китобҳо 3-4 бор ҷамъ мешавем, гап мезанем, баъд фикрҳои ҳамая мебинем, бо маслиҳат мешавад. лекин мутаассифона ин корҳо ба камтар кафо монда истодаанд. боз ҳамеро ман гуфтанӣ будам ки фалак ва шашмақо ин жанрҳои кушодаи мусиқӣ ҳастанд. ин жанрҳои пӯшида маҳкам ки анам хел хонеду дигар хел нахонед мисол нестанд. аз рӯи қоида бояд қоидаи асосҳои фалак, он чизе ки фалак аз он иборат аст, бояд риоя кард. лекин асарҳои нав эҷод кард.
мо ҳеҷ вақт гуфта наметавонем ки дар ҳамин китоб ҳамаи асарҳои фалак ҷойгир аст. ба ғайр аз китобҳое ки мо нишон додем, даҳҳо китобҳои дигар чоп шуданд дар ана китоби устод Давлатмандхулов, вале ин ҳамаш заррае ҳаст ва мо бояд имрӯз ба насли имрӯзаи худамон ёд диҳем ки чӣ гуна фалакро имрӯз эҷод кард, на ба таври мисол композитор Абдулфаттоҳ Удинаев. Абдулфаттоҳ Удинаев як равияи навро кушод, лекин мо ба таври суннатӣ мисли устодони пешина ҳаминро дар сатҳи консерватория бояд татбиқ кунем. Ана ҳамин аст мақсади сиёсати фарҳангии Тоҷикистон ва мо бояд ҳамаи кӯшишҳои худро ба он равона кунем ки тоҷики ибтидои асри 21 тавонад мисли тоҷики асрҳои гузашта фалаки навро аз ботини худ, аз зеҳни худ эҷод карда ба шунавандагон пешниҳод намояд. Ана ҳамин аст мақсади асосӣ. фалак ҳамқадами замон бояд буд. мо бояд ба замон ҳамқадам бошем. аввал мо омӯзгорон ҳамқадам бошем ки ба донишҷӯёну ба насли наврас ёд диҳем. суханҳо аз муҳтарам шоирони имрӯза ҳам бисёр ҳастанд ки дар бораи сохти имрӯзаи давлатдорӣ мо баъд аз истиқлолият мо ба чӣ муваффақиятҳо ноил гардидаем, ҳамаи онҳоро таҷассуму васф кунанд. мо гирифта ба бачаҳо бояд ҳаминҳоро дарс битиҳем нишон диҳем ки имрӯз тарбияи насли наврасро дар дунёи худи имрӯза баъд аз истиқлолият ин ободу ободонӣ ки мислаш Тоҷикистон ҳеҷ вақт надида буд, имрӯз ин қадар як рибоӣ ҳаст, мегӯянд ки бингар ба фалако олам гулафшон гаштааст, боло ба ватан қимати инсон гаштааст, аз ҷаҳду талоши пешвои миллат монанди биҳишт Тоҷикистон гаштааст. чаро мо имрӯз Тоҷикистони биҳиштосои худамонро ба бачаҳо сухан наёвем ки дарс диҳем. ҳаминҳоро бояд бисозанд. амун гуфти шумо маълума буд дар амун консилиумҳое ки даъват мекунем, амин чизоро аз онро хоҳиш кунем ка ёрдам. ҳамин дар тақвияти устоди азиз бисёр хеле хуб қайд карде. дуруст аст ки имрӯз мо бояд дар баробари мусиқии фалак бояд ба матни он низ диққати ҷиддӣ бояд диҳем, чунки боз ҳамон ғарибию кулфатию азобу дармонира ҳар дафъа мо бояд дар матномон ҷорӣ накунем. умуман ба ғазалҳои шоирони классик, ба шоирони имрӯза ки муосир ки хеле шеърҳои хуб эҷод карда истоданд, шеърҳои навз пайдо кардан мумкин бахшиш, чунки тамоми шаклиятҳои жанри шеърӣ дар жанри мусиқии суннатии фалак ҷо доранд, гуфта шуданд ва иҷро шуданд. дуруст аст. барои ҳамин дуруст аст. дигар масъалаи дигар ҳамин ки бояд мо ана ҳамин аз гаҳвора то гур ин фалак аст, аз масалан суруди мандоғ, суруди майдаё, суруди фалон, ин ва инҳо ҳама фалак ҳастанд. мо бояд оянда аз ҳамин чизҳо оҳиста даст кашем, чунки мо ба фалаки касбӣ бояд назар кунем ва сатҳи иҷрокунандагии худамонро бояд бисёртар баланд бардорем. тавре ки устод қайд карданд дар консерватория ҳамин фани арӯз имрӯз дар мусиқии суннатии тоҷик ҳар як фалакхон ё мақомхон ин фанро меомӯзад, чунки вай бояд вазни шеъру хуб бояд донад, шеъру бояд нағз шиносад. ана ҳамин чиз имрӯз дар санъати иҷрокунандагии мо ба костагии худи навъи иҷрокунандагии мо халал мерасонад. бояд мо бисёр ҳаматарафа ин чизро назар кунем ё ки бинем. дигар аз ҳамон чизҳои умумие ки дар умум мо фақат гап мезанем, дар умум вобаста ба фалак, аз ҳамин чизҳо бояд даст кашем. баъзе фалакхонҳо мегӯянд ки шоирони муосир дар вазнҳои дуруст шеър эҷод намекунанд. ин гап мутлақо нодуруст аст. чунки барои чӣ? барои он ки ин равияҳои муосир аст шояд дар шеърнависӣ, ба мисли он ки дар эҷодиёти композиторон мисол имрӯз
мақомҳои симфонӣ пайдо шуданд. Бинед, симфония аз ғарб аст, мақом аз шарқ аст, лекин онҳоро ҳамҷоя карда тавонистанд. Чаро ба композиторон ин чиз мумкин будаасту ба шоирон не? ҳамин чизҳоро ёфта дар асоси ҳамин шаклҳои нави шеърҳои шоирони муосир фалакҳои нав эҷод кардан лозим аст. ҳам пешниҳод ва ҳам орзу ҳамин аст ки ҳамамон бояд ҳамаи ҳунармандони сабки фалак якҷоя сарҷам шуда он ақидаву фикру он нишондодҳое ки дар китобҳое ки имрӯз дард шудаанд ки якчандта ҳастанд, аллакай ин худаш аллакай нишонаи пешравии ин жанри фалак аст. Симпозиумҳо, манаи ҷашни фалак, ино ҳамаш нишонаи пешравии санъати мусиқии жанри фалаки мо ҳаст. ва мо баромад мекунем, мегӯем сарҷам шуда якдигарро фаҳмида аз эҷодиёти якдигар ҳамун унсурҳои асосие ки дар эҷодиёти ин ё он ҳофизи наву имрӯзаву пешина ҳаст, ҳамаша якҷоя карда бо як ҷилди китоби дигар эҷод аз он илҳом гирифта, бале аз якдигар илҳом гирифта мешавад як китоб ва боз мешавад ҷилди як, ҷилди ду, ҷилди се то 6 мақом меравад. ман гумон мекунам ки чунин баҳсое ки имрӯз мо дар ин ҷо кардем дар бисёр кунҷакҳои аудиторияҳои донишгоҳҳои ҳунарӣ баргузор мегарданд ва инчунин дар иттифоқи композиторон ва дигар ҷойҳо ва хеле умедвор ҳастем ки мо ба манфиати давлати худ, ба манфиати миллати худ кор карда ҳамин дурдонаҳои мусиқие ки аз зеҳнияту тафаккури хеле баланди миллати мо то ба давраи мо расидаанд тавонем ба насли оянда расонем.